Иди Қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. Дӯстро табрик кардан суннати пайғамбар аст. علينا ما دعا لله دا. Бо камоли эҳтиром мардуми шарифи Тоҷикистонро бо омад-омади Иди Саиди Қурбон самимона табрику муборакбод намуда, аз даргоҳи Худованди бузург мағфирати гуноҳон, ҳидоят ва устуворӣ дар дин, саодатмандии дунё ва охиратро таманно менамоем. Бигзор Худованди бузург аз баракоти ин лаҳзаҳои муборак ҳамаи моро бархурдор бигардонад. Он Худованде, ки дар дил нури имон офарид, дар шаби торик, бингар, моҳи тобон офарид, теғро бар ҳалқи Исмоили пайғамбар ниҳод, баъд аз он бар муъминонаш Иди Қурбон офарид. Бо таманнои амалишавии орзуҳои нек ҳамаи шумо ва кулли мусалмонони дунёро ба муносибати Иди Саиди Қурбон самимона табрику муборакбод гуфта, бароятон хушҳолии рӯзгор, дастурхони пурнозу неъмат, барори кору комёбиҳои беназир, сулҳу ваҳдат ва файзу баракатро таманно менамоем. Иди Саиди Қурбон муборак бошад, ҳамватанони азиз! Иди Саиди Қурбон муборак! Иди Саиди Қурбон муборак!